ассалому алайкум. Мардуми сарбаланди тоҷик. маъюб шахсоне ҳастанд, ки дар ҷамъият кор кардан мехоҳанд, вале мисли дигар шахсони солим аз рӯи саломатии мағзи сар, психика, аз ҷиҳати ҷисмонии носолим ки ҳастанд, дар умум ба кор оварда наметавонанд. бисёре аз онҳо мехоҳанд кору фаъолият кунанд мисли дигарон, аммо наметавонанд. муҳтоҷ ҳастанд, ки нафаре ба онҳо кӯмак кунанд. албатта ин хеле сахт аст. агар мо дар ин рӯз ба олам нигарем, дар тамоми ҷаҳон аз ҳар 10 нафар маъюбанд. яке нобино, дигаре роҳ рафта наметавонад, сеюми ақлаш кам аст, чорумӣ бедасту пой ва ғайраҳо. ва чунин нафарон дар ватани азизи мо низ ҳастанд, вале ба ин қадар носолим будан онҳо шукр мекунанд. мо одамони солим бояд шукргузор бошем, ки солим ҳастем. ба болои ин баъзеҳо ба маъюбон на чандон муносибати хуш доранд, ки ба иззати нафси онҳо мерасад. набояд дили онҳоро ранҷур кард. беҳамонам онҳо аллакай ранҷуранд. се чиз муҳаббатро қавӣ ва одамро ба обрӯ мегардонад. аввал боварӣ, дуюм хоксорӣ, сеюм саховатмандӣ. дар сомонаҳои интернетӣ мебинем, ки рустам азимов, журналисти беҳтарин, раҳим продакшн ва ташкилоти ҷамъиятии хайрияи пешрафт, ин нафаронро мебинем дар мебинем дар ноҳияи ҳисор, мебинем дар вилояти хатлон ё ин ки шаҳри душанбе ва умуман дар тамоми навоҳии кишвар наворҳоро дар бораи камбизоатон, беморон, умуман муҳтоҷон гирифта мепартоянд, ки агар дилат аз санг бошад ҳам об мешавад. бар падару модари чунин ҷавонон, ки чунин фарзандро тарбия кардаанд, раҳмат бояд гуфт. муҳтоҷон аввал аз аллоҳи меҳрубон миннат доранд. албатта ва ин рустаму раҳим ва ҷамъияти пешрафт сабабгор шуда онҳоро сабҳоро мепартоянд, ки мардуми хайрхоҳу саховатманд муҳоҷирон бетараф буда наметавонанд. сипос ба шумо ҷавонони миллати тоҷик, ки аз як ноҳия ба ноҳияи дигар рафтанд ва ба навор гирифтан бо онҳо ҳамсӯҳбат шуданд. ин хеле кори сахт аст ва ҷавонмардӣ ва некукории шуморо нишон медиҳад. беморбинӣ намудан афзалият ва аҷру савоби хеле зиёд дорад. дигарон бояд ибрат гиранд. тарзи суханронӣ ва дар забонашон доимо номи худовандро мегиранд. амалҳои хуб дар ҳама давру замон аз хислатҳои одаму одамгарӣ аст, ки кӯмаку дастгирии шахси маъюб ин амали инсонист, ки онҳо дорои чунин хислатҳо ҳастанд. эй бародар, ғам махӯр, ин бенавоӣ бигзарад. рӯзи некӣ мерасад, даври ҷудоӣ бигзарад. завқиҳо дилгир мабош аз ҷаҳони бесарӣ. бар сари фарзанди одам ҳарчи ояд бигзарад. дӯст агар ғамхор бошад, мисли ӯ ғамхор бош. дӯст агар бемор бошад, дӯсти дилбардор бош. дӯст агар ғамгин бигардад аз тамоши зиндагӣ, то тавони дасти ӯ гиру бародарвор бош. кӯ дӯст ки қадри ёри ҳамдам донад, кӯ дӯст ки қадри ёри ҳамдам донад, кӯ сӯхта диле ки лаззати ғам донад. одам зи куҷову хоки одам зи куҷо, одам бошад ки қадри одам донад. гуфт аз дӯст чӣ хоҳӣ ки туро шод кунад. гуфтам аз дӯст ҳамин бас ки моро ёд кунад. аз рӯи кору фаъолияти ин ҷавонон муҳтоҷон беморонро соҳиби хона шуданд. чандин муҳтоҷон беморон соҳиби хона шуданд, шифо ёфтанд. ва бояд аҳсан ба шумо гуфт ва гуфтаниам, ки эй ҷавонони тоҷик, худои меҳрубон ёратон бод. хуршеди ҷаҳон ҳамеша дӯстдоратон бод. мо аҳли сухан дасти дуо бардорем. файзу баракат ҳамеша дар коратон бод. ва агар сафи чунин ҷавонон ҳамеша агар ки дар Тоҷикистон чунин ҷавонон ҳамеша дасти кӯмак ба муҳтоҷон расонанд,
و اگر صفی چنین جوانانی فعال سخاوتمندان زیاد شود ممکن شخصی بیمار محتاجان در کشور نماند. چو رنج بر نتوانی گرفتن از بیمار، قدم زی رفتن و پرسیدنش دریغ مدار. همه در پناه الله مهربان باشد.